салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. рӯзи як шумо ба хайр бошад дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯзаи набардаро гил задем гилзанира пони тамом кардагием. Ана гили сиёҳ зард омадагай колери 21 қати колери 01 истифода будагай гило ҳамашон гилои навинкай ина лак задагем зарҳалош қати плесш кам метова. хулоса касони дар хиремото маъқуле метавонед дар ватсап муроҷиат кунед, нашуд нарфаҳо суҳбат мекунем ва ки ҷои дар нарфон тоғиби рабардаро ремонтам мерем. ана бисёро нашуд ҳами гило мепурсанд фурӯшид дорӣ ё не ҳаст рабардаро. касе дар кора метавонед дар ватсап муроҷиат кунед, дар номерои болои экран мондагӣ иншоалло дастсаф мекунем ва ҳар ки ҷое ки заказ қабул кунем ремонтам мерем бародаро. инами гили заагимон гили паласати омадагӣ ина якта сиёҳ якта зард. ана маҳсулот айхимон мешавад бародаро. хона тайёр бошад маҳсулот ҳама айхимон мешавад. квадратш 15 сомонӣ задесем 100% моҳишни гарантиш қатӣ барои моҳишни миданаш 100% ҷавоб мегӯяд бародаро. ина ҳозир хеле хонада треза дорад. хулоса гили мо ина тайёре. фикротонро метавонед дар комментария бинависонед. ана дар канал обуна мешавем, дастгира фаромӯш намекунем, лайкҳоро мемонем ва